салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншаллоҳ ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз анами намуд халатҳои аҷиб буд фасон омада на расветкоҳош размеро ҳаста духтаро нархош 170 сомон буд. 170 сомон духтаро. Баъд бо намдош ҳастай 150 ба брук ҳастай бе брук ҳастай. Расветка доран, размер доран духтаро. Рақамҳои савдогар дар экран мемонад, марҳамат кардан нависен. Бо тарзи дастовкара пурра кардан мефаҳмонанд, расветкаҳои дигаршам мепартоянд, размерам мегантонам маълумоти пурраро аз савдогар мегирем. Неёш дар розан духтаро бе почаш. Поча дориш каротке. Не платье навинка омада 140 сомон буд. 10 та ранг дошта духтаро. Платье барашка. Унавай расветкоше, бойна расветка дора. Расветкош беҳад бисёр дастовка доран духтарако. Суроғаи мо духтаро 12 дарвозаи тарафи Тило бозор 7 қатор. 7 қатор нест дига. 9 қатор буде бахшо. Фаромӯш кардам. Баъд халатои начосдоршон ҳастай духтаро 200 сомонӣ размером ҳастай. Расветкам доран духтаро. Беначос 170 сомонӣ. Баъд халатакои детскам доран бо савдогар мепурсен. Размерашон меган. Размеро чӣ қадар? 48-50 буде. Ай синфи як сар карги духтаро то 38 наҳа доран хулас. На платьешон беҳад бисёр. 100 сомонӣ буде духтарако. 100 сомонӣ духтарако диден аҷоиб буд хушрӯ. Ина бо майдакош ҳастаем собем 200 то 500 50 сум. Ай калбош ҳастафа ай сиф як то сифи сена 70 сомонӣ маш бо арзонтар буде. духтарако 12 дарвоза кати медурен рост миён тарафи дасти рост 9 қатор мешавад. Рақамҳои савдогар дар экран. Дуекашам 100 сомон платьешам. Тен аҷоиб буд хушрӯ ҳамаш бори новинка духтаро. Заро 160 сомон. Заро духтаро 160 сомонӣ. Касе конкрет харидоре марҳамат рақамҳои савдогар дар экран аст бинависен. Берсачо? Беначос 170. 10 та ранг доранд духтаро, рости рангошон нестанд иҷа. Бо хай конкретни харидорда сурат мепартоянд, барое ки манекен кардан магазин кан фармайда оптв набошад. Ёш чанде? 70-80 сомон халачо куртачако духтарако.